забони миллат ҳастии миллат китоби президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба забонҳои маъруфи ҷаҳон русӣ, англисӣ ва чинӣ тарҷума гардид. сарони идораҳои ҳолатҳои фавқулоддаи кишварҳои Осиёи марказӣ ба Душанбе меоянд. тоҷикистон хостори ифтитоҳи филиалҳои нави донишгоҳҳои Русияро шуд. садамаи мудҳиш дар роҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ. бозиҳои дуюми зимистонаи бачаҳои Осиё Дилшод Назаров ва Владимир Максимов иштироки ҳайати Тоҷикистонро баррасӣ намуданд. бо ибтикори раёсати донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода китоби дуҷилдаи забони миллат ҳастии миллати пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба забонҳои маъруфи ҷаҳон русӣ, англисӣ ва чинӣ тарҷума гардид. хабар медиҳад Амид Ховар. барои тарҷумаи босифату шоистаи китоби забони миллат ҳастии миллат таҳти роҳбарии ректори донишкада профессор Жило Гулназарзода, устодони варзида Фаёз Турсунов, Бахтиёр Ҳоҷатов, Анвар Баротов бо забони русӣ, Зубайдулло Мусайямов, Бобоҷон Маликов, Муҳаммад Салим Азизмуродов, Ҳамида Ишратова, Зулула Ҳалимзода, Ҷамила Ҷураева, Дилфуза Саидова, Аюб Зикруллоев, Рӯҳангез Сафарзода бо забони англисӣ ва Зоир Ғафуров, Манижа Носирова, Қурбонбегим Ғулом Алиева, Сайёра Гиёева, Наврӯзмоҳ Муборакшоева ва Моҳбегим Иброҳимова бо забони чинӣ бо камоли муҳаббату садоқат кӯшиш ба харҷ доданд. китоби забони миллат ҳастии миллат воқеан ҳам дар ҳамбастагӣ ба ифтихори миллӣ ва эҳтиром ба забони модарӣ навишта шудааст. аз ин рӯ китоб зуд мақбули ҳамагон гашт ва барои сокинони мамлакат мояи ифтихор мебошад. ин китоб бори дигар бо далелҳои мӯътамад ва суханони баланду дилписанд бузургию тавоноӣ ва таърихи пуршарафи забони модариро собит намуд. дар шаҳри Душанбе форуми минтақавии ҷаласаи сарони идораҳои ҳолатҳои фавқулоддаи кишварҳои Осиёи марказӣ дар бораи коҳиши хатарҳои офатҳо, таҳкими устувории минтақаи Осиёи марказӣ ба офатҳо баргузор мешавад. иттилоъ додааст Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон. тибқи иттилои манбаъ дар кори форум роҳбарон ва намояндагони вазорату идораҳои ваколатдори пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулоддаи Қазоқистон, Тоҷикистон, Туркманистон, Ӯзбекистон, намояндагони намояндагиҳои дипломатӣ, созмонҳои маблағгузор ва агентиҳои Созмони Милали Муттаҳид ширкат мекунанд. дар ҷараёни мулоқот ба масъалаҳои ҳамкориҳои минтақавӣ дар заминаи коҳиши хатари офатҳои табиӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. сафири Тоҷикистон дар Русия Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода дар дидор бо вазири илм ва таҳсилоти олии ин кишвар Валерий Фалков масъалаи дурнамои ҳамкориҳои дуҷониба дар бахшҳои маорифу илмро баррасӣ кард. иттилоъ додааст Сафорати Тоҷикистон дар Русия. тибқи иттилои манбаъ дар ин мулоқот сафири Тоҷикистон аз рушди пайвастаи робитаҳои башардӯстона аз ҷумла дар бахши маориф ва илм ки дар муносибатҳои Тоҷикистону Русия ҷойгоҳи махсусро ишғол мекунад қайд карданд. ҳамзамон тибқи иттилои манбаъ ҷонибҳо рафти иҷрои тавофуқоти дар сатҳи президентҳои ду кишвар ҳосилшударо дар самти ҳамкориҳои башардӯстона аз ҷумла ифтитоҳи филиалҳои нави донишгоҳҳои Русия дар Тоҷикистон ба манзури омода кардани мутахассисони касбиро баррасӣ карданд. инчунин тарафҳо афзоиши теъдоди бурсияҳо барои донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳҳои Русияро мавриди баррасӣ қарор доданд. масъулини сафорат хабар доданд ки мусоҳибон ҳамчунин дигар масъалаҳои муҳим ва дурнамои ҳамкориҳои дуҷониба дар бахшҳои маорифу илм ба хусус табодули донишҷӯён, омодасозии муштараки кадрҳои баландихтисоси илмию педагогӣ, инчунин эътирофи мутақобилаи унвону дараҷаҳои илмиро матраҳ намуданд. бар асари садамаи нақлиётӣ дар роҳи Душанбе Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Ҷаббор Расулов ронанда ва мусофираш ба ҳалокат расиданд. иттилоъ додааст дафтари матбуотии Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. тибқи иттилои манбаъ ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Камол Қаюмови 37 сола сокини шаҳри Хуҷанд ҳангоми ҳаракат аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошинаи тамғаи Opel Astra таҳти идораи Орзуқул Зулфонови 40 сола сокини шаҳри Душанбе бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra ва мусофираш Баҳриддин Ҷумаеви 33 сола сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. иттилоъ додааст манбаъ. инчунин Вазорати корҳои дохилӣ афзудааст ки ронандаи автомошинаи дигари тамғаи Opel Astra ва мусофири дохили автомошина Баҳодир Қӯзиеви 38 сола сокини ноҳияи Деваштич ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. дар ҳоли ҳозир ҳодисаи мазкур аз сӯи кормандони милитсия таҳқиқ мешавад.
дар ҳошияи ҷаласаи 41-уми ассамблеяи генералии шӯрои олимпии осиё дар шаҳри пном, пени, Камбоҷа, ноиби президенти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон Дилшод Назаров бо президенти Кумитаи байналмилалии бозиҳои бачаҳои Осиё Владимир Максимов мулоқот кард. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. зимни суҳбат ҷонибҳо муносибатҳои ҳамкорӣ, рушди варзиш миёни ҷавонон ва масъалаҳои бозиҳои дуюми зимистонаи бачаҳои Осиёро баррасӣ карданд. бозиҳои дуюми зимистонаи бачаҳои Осиё аз 23 феврал то 5 марти соли 2023 дар шаҳри Кузбасси вилояти Кемерови Федератсияи Русия баргузор мегардад. Владимир Максимов изҳор намуд ки хароҷоти сафари ҳайати Тоҷикистонро дар бозиҳо Кумитаи байналмилалии бозиҳои бачаҳои Осиё таъмин хоҳад кард. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.